Салому алейкум бародаро, ҳама каса хубен. Видеоро боди тамошо кунед, ганда полезняй. Ана дар ма бисёр одамо менависанд ки усто ана намебиёи плитаи масоз кунӣ ё мисол ҳами газ плитаву в общем ҳами чизое ки шароити надора ки ба назди устора биёра. Бисёри бад менависанд мада. Ана ма чӣ гуфтанем, ма барои Тоҷикистон нестум ку. Бачаҳо кадоми усто боша? Устое ки мисоли хеле анча-манча не, устое ки дили пур қатия. Барои чӣ гапа гуфтестам? Барои мада клиенту занг мезананд ки биё ба хона мисол соз кун, а ман нестам, ман мехоҳам ки касе усто боша, метавона дар личкаи ма ё ватсап ма главни дабин. Главни да ватсапам 985 77 90 91 ҳаст. Ана амҷа метавона бинависа ватсап да, мақсад ма клиентш дам бадам битем да. Брава мисол ремонт куна. Ҳаму плитои ҳаму одама, ҳаму шахса маслиҳат мекуна, хай чансме, баъд қимати бад кӯшиш кунӣ устои хеле чӣ набоша да, хеле илои товба гуфти гапо. Ана барои ма чандтао шадидам хеле бешини бад нарх мекуна, чиста совест қатӣ куне ки барои чӣ ана метавонӣ мисол допустим плиташа соз кардӣ, ана ҳавай қатӣ ҳаму соҳибхона қатӣ шартнома мекунӣ, муомилаи хуб мекунӣ ки пагажда як чизи дигаш ки вайрон ки шава, чикор куна бо ҳами хита занг зана пастаяни устод шаве. Барои суми қимат як хел устора роӣ мекунӣ, дар ҷони ҳаму соҳибхона мезана да, бовар ки баъд ҳами лиш биҳами чӣ хелай сум шатиён ҷавобиш тиём ай баҳри устод зан. Баъд мо ҳам бадном мешем, мега чӣ хеле усто рӯй кардӣ. Барои аввай соҳибхоно касе мисол усто чӣ кардаем, пешакӣ маслиҳат кунем. Пешакӣ маслиҳат кунем, чанд сум да соз мекунем. Қимат боша, остак ҷавобиш те бирава, бехафагӣ да. Бо яке аз дигаша меёвем да иншоалло. Барои аввай касе устои ҳам хеле устои ки дили пир қатӣ боша, бифаҳма, як чиз сабражат куна, метавона дар личкаи мо бинависе, мо шумо да клиент ҳамхи клиент пайдо кунему, клиент битем, зиндагии шумо мисол пеш равав. Ав бародарое ки мисол усто мекуна, барои ваям коршон буд шава. Гуфтам ҳамаи мавзуда як видео кунам. Баъд бародаро чӣ хеле ки дар рӯе кунам плюса бичиқен. Ма кӯшиш кардистам ки 10,000 шава. Ана барои видеои хуб ай пеш айда бародаро. Мегум ки мисол видеои нағз ай пеш кунам. Ну ба дастгирии шумо бародаро. Ака як хелиш мега ҳами доим подписчик меги бародар. Ма подписчик набоша, клиент мадамай ки ҷо меём. Ма пага ки Тоҷикистон ки равам, подписчиком зиёд боша, ман ниятҳои карданиям ки бародаро чӣ хеле ки ниёзи эълон кардам. Ман мегум айспас ана вақтан ки рафтам бо кадоми территориям наздик боша, бирем бо дахонаҳошон ҳаму чизошона ремонт кунем. Чӣ чизе дора, мисол ай ҳдаш ки буром соз кунам битиемаш. Ҳамин хеле ниятҳо айда, барои аввай кӯшиш кунем ҳаракат кунем, ҳамин хеле мавзӯъода камтар суҳбат кунем. Хуб бародаро, просто ҳаракат кунем ки ҳами фиребкор набошем да. ҳалол кор кунем, худованд баракат шавад. Ай дунё ҳеҷ ҳам айчи мегзара. ҳам кори хуб мекунӣ, ҳам фоидаш ҳам мисол давои дунё мераса иншоалло. Хуб бародаро, ин буд мавзӯи имрӯзаи мо. Лайк, подписаться. Чанде лайка меҷиқи бачаҳо? ҳам як одам якта лайк ҳақ дора. Меҷиқи бо як 10 каси дига да поделиться меша, як камбағал дига ҳам мебина. Хай канали мо ҳунари устогӣ. Главниш ина таълими хайр навистагиам. Хай иншоалло ҳамин хайри мо ҳаракат мекунем бисёр шава. Хуб хай, аллоҳ нигаҳбон бародаро, ҳаракат кунем, як дастгирӣ кунем, иншоалло ҳама хуб мешава. чизои хуб ай пеш ай бародаро, ки як бор ҳаракат кунем ку ҳам 10,000 шава, меган баъди 10,000 сум метия, ту ку метия ҳами тиктоки пад ё наметия. ҳамида ҳаракат кардистам. аллоҳ нигаҳбон бародаро, зинда бош.